таъсиррасонии ҷисмонӣ нисбати фарзанди Угай ҳолати ҷиноятиест ки милитсияи шаҳри Бӯстон ба қайд гирифт. Шаҳрванд Рамазон Намоззода, зодаи ноҳияи Шамсиддин Шоҳин, муваққатан иstiqоматкунандаи шаҳри Бӯстон, мунтазам аъзои бадани фарзанди хурдсоли занашро, ки ҳамагӣ 2 моҳ инҷониб хонадорӣ намуд, газида ҷароҳати ҷисмонӣ расонидааст. Муносибати бераҳмона аз назари милитсия пинҳон намонд. аз тарафи кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Бӯстон, кирдори падарандале ки мунтазам фарзанди хурдсоли ҳамсарашро азият медод, ошкор гардид. шаҳрванд Намоззода Рамазон Ҳотамхон, соли таваллудаш 1988, зодаи ноҳияи Шамсиддин Шоҳин, муваққатан иstiqоматкунандаи шаҳри Бӯстон, давоми 1 моҳи оиладорӣ бо ҷавонзани 22-сола, мунтазам аъзои бадани фарзанди хурдсоли охиронро газида, азобу уқубати ҷисмонӣ расонидааст. захмуобила дар бадани хурдсол нишонаи чунин муносибат аст ки ба саломатии ӯ таҳдид мекард. гумонбаршуда ба тафтишот нишондод додааст ки аз рӯи муҳаббату дӯстдорӣ нисбати хурдсол ӯро газида бошад, аммо ба фарзияи тафтишот ҳисси бадбинӣ ҳамчун фарзанди бегона Рамазон Намоззодаро ба чунин ҳаракатҳои ҷиноятӣ водор намудааст. зеро инсони солиму хайрхоҳ меҳрубонию дӯстдориро бо шеваи бераҳмӣ изҳор намедорад. дар ҳақиқат ман кӯдака ки хеле сахти бад газидагим сиёҳ шудагия парҳои рӯш. На балки танҳо парҳои рӯ, дигар узҳои баданаш, почакош, дастош, кифт, бозу, пушт ҳама ҷош газидагиаст. Рамазон Намоззода моҳи сентябри соли равон бо модари хурдсол тариқи никоҳи мусулмонӣ оиладор гашта аз мавҷудияти фарзанди ӯ огаҳӣ дошт. ин оиладорӣ барои гумонбаршуда никоҳи сеюм аст ва аз оиладориҳои қаблии худ мард соҳиби 2 фарзанд мебошад. одати газидан танҳо нисбати фарзанди Угай дар ӯ пайдо шудааст. барои муайян кардани ҳолати равонии гумонбаршуда тафтишоти пешакӣ равоншиносро ҷалб намудааст. халалёбии рӯҳӣ ё мавҷудияти васвосии ахлоқӣ нисбати кӯдакон аз фарзияҳоест ки мавриди коркарди тафтиши пешакӣ қарор гирифтааст ва хулосаи ташхиси равоншиносӣ онро муайян хоҳад кард. кӯдакони худатон ё ягон ҷиянатон ягон хеле муносибат ҳам хеле рафтор мекардашуд. барои ман 2 та писар дорам, мезан якума мекардам амно қатиам дӯстдорӣ газидан, аки хеле бад газидагӣ набудам ягон бачаҳомау хаме газидим амнорам дӯстдорӣ мекардем. хеле муносибат мекардед ба фарзанди ҳамсаратон, эрод намегирифт ба шумо? не қатъин буд, хай медонист ки қатъи шумоам хеле бозӣ мекардам. муносибате ки гумонбаршуда Рамазон Намоззода нисбати хурдсол раво дидааст аз доираи одамгарӣ берун бошад ҳам модари хурдсол ба мақомотҳои дахтдор муроҷиат накардааст. ин маълумот аз тарафи шахсони мусоидаткунанда дастрас ва мавриди чораҷӯии милитсия қарор гирифт. аз рӯи ҳодиса бо моддаи 117 қисми 2 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз ва нисбати гумонбаршуда чораи пешгирӣ дар намуди ҳабс татбиқ шудааст.